Тарҷумаи баъзе калимаҳоро диҳам. Чирк — грязь, меҳнатӣ, трудяга, корд — нож, меҳмон — гость, вақте ки як кас, агар чанд кас биёяд, гости. Ҳозир гости. Ҷангара — злюка, ҳам ба духтар гуфтан мумкин аст, ҳам ба бача. Ҳокимият — власть. Чапдаст — одаме, ки ба дасти чап менависад. Левша ҳам ба духтар гуфтан мумкин аст, ҳам ба бача. Он левша, она левша. Тиреза — окно, нависта мешавад окно. Устухон — кость, мактуб — письмо, вилоят — область. Меравем ба калимаҳои дигар. Ҳайвон — животное, шаҳр — город, шартнома — договор, қисм — часть, бо мягкий знак, роҳ — дорога, женский род, путь — мужской род, инам он ҳам роҳ аст. Вақт — время, модар — мама, падар — папа, меҳмонхона агар дар даруни хона бошад, агар гостиная, агар меҳмонхонае, ки дар шаҳр бошад, гостиница, фарқияти калон дорад. Ҳаммом — баня дар шаҳр, агар дар хона бошад, ванная. Сатҳ — уровень. Одам бояд ҳар рӯз ақаллан 20 калима аз ёд кунад. Боз як бори дигар мегӯям. Чирк, ой, ҳамин забыла мягкий знак, грязь, меҳнатӣ — трудяга, корд — нож, меҳмон — агар як кас бошад, шахси ҷамъият бошад, гости. Ҷангара — злюка, ҳам ба бача, ҳам ба духтар гуфта мумкин аст. Ҳокимият — власть, чапдаст — левша, тиреза — окно, устухон — кость, мактуб — письмо, вилоят — власть, область, ҳайвон — животное, шаҳр — город, шартнома — договор, қисм — часть, роҳ — дорога, путь, вақт — время, модар — мама, падар — папа, меҳмонхона дар хонаатон бошад, гостиная, дар шаҳр бошад, гостиница, ҳаммом дар хона — ванная, дар шаҳр — баня или там сауна есть, сатҳ — уровень.